زنک میده و بیچاره یک روز دندونش درد میکنه، 2 روز درد میکنه، دیگه مغزش هم میگریزه. با در پرازنیک میغلطه، خلاصه کالته کوتاهیگه میبیه بالنیسه. خیر روزی навор сохта шудагае бо дастгирии сайти 1xbet. дар инҷа коэффициентҳои зиёд ва бонусҳои гуногуна меёвем ки силкаш дар комментария. ҳамчунин агар бо промокоди ёвонӣ шумо регистратсия кунед, барои пардохти аввалин тон 6500 рубл бонус медиҳанд. дӯсто, инҷа ҷои пастияни сумкоркунӣ нест, бозӣ кунед, аммо одат накунед. я саломи шомгоҳӣ ба тамоми мардуми ғариб як қиссаи навбатӣ нақл мекунем дар бораи дандондард ва врач. занак медаву бечора як рӯз дандонаш дард мекунад, 2 рӯз дард мекунад, дига мағзаш ҳам мегиреза. бо дар праздник меғалта, хулоса калта кӯтоҳига мебиёя балниса. хай рӯзи праздник бо врачи дежурни ҳаста, гам хе метроя мега салому алейкум докторҷон, салому алейкум. хай мо инам хе дарда алам хати ду шавшид хоб нестам, хоки подшам, хоки пои бачаҳотшам, илтимос ҳами дандону бикан. мебахшен холаҷон, ман наметавонам ин корро карда. хайр ман дежурни будум, монда шидагиам. бахшиш да бахшиш. праздникай бо хона рафтан дар кор, кӯдакҳоро табрик кардан дар кор. хай докторҷон хоки под, мо ҳам оки гуфтем ҳами праздник қафонам, я балоки илтимос хоки подшам. майли гуфтай холаҷон тез даро, гуфтай тез даро. дар омада ҳами хишилондай холашкара. гуфтай холаҷон давай тез да тавос ки мо дандона мегирем, вақт нест, ай хона занг задисям. кампир ам мекунад, доктор ҳами амбурро мендоза, мазана сандал. я ва меша нигоҳ мекунад, дарски мека кампир нест, чӣ хел хестай гирехтай рафтай намебинӣ. доктор ҳайрон меша, мега ё навзанбилло, чӣ нафаҳмидем. як рӯз айбан мегузарад, 2 рӯз айбан мегузарад, 3 рӯз айбан мегузарад, рӯзи сеюм даҳаи дари врач як кас тақтақ мекунад. медуроя мардак буруто ҳам хел тоқ додагӣ. салому алейкум докторҷон, мо як хизмат хати омадагем пеш шумо. я 3 рӯз пеш ягон занака дандонша канда будем. рӯзи праздник буд ки шумо будем дежурни. ҳо гуфтай мо будем. точно шумо будем. ҳо ман хостам я миннатдоргӣ хима баён кунам. мерора пула ширақ зо мекунам. мани пула айноми ма, мана калитои мошин туҳфа айноми ма. гуфтай бародар, ман нафаҳмидем. нахо барои я дандон кардан ҳами хи шумо миннатдоргӣ баён кунед. гуфтай миннатдоргӣ медонӣ барои чай? ӯ занаке ки дандон шаканди, вай занак хуштомани ма буд. бо ҷои дандонаш ту вайра завон шакади, канди май худуди як умр миннатдор. як қиссаи семейни дига нақл мекунем. мардак ба 60 медаву пеши доктор медроя, мега салому алейкум доктор, ти хити гаррени мегири, гинеколог мегири, иш мегири, уш мегири, врачи зуру меги, менделеев и хеле. И менделеев ту дуруғ мега. ман лично гуфтай секрети менделеев ёфтам. чӣ хел ёфтӣ? гуфтай ин ҳама хел. мара авлодум бовӣ бобикулонам сиёҳ. баъди вай ҳама сиёҳпӯст. мана занам сиёҳ, ману фарзандом сиёҳ. ин ҳами гуда ки охирананги забзардай. чӯ забзардай? гуфтай мебахшӣ маълим, шумо нашод секс як ҳафтада як бор секс мекунед? гуфтай не. 2 ҳафтада чӣ? не гуфтай доктор 2 ҳафтадам не. моҳада чанд бор секс мекунед? хаб. гуфтай ақаллан 1 солда 1 бор секс мекунӣ? гуфтай ҳо. гуфтай тагда мардинигӣ ту занг задига, бурои ҳамун гудак зард омадига.